барои сафед кардани дандон ё барои табобат кардани хунукиҳои дандон ё дандонҳои каҷро рост кардан ва ё барои кандани дандон ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва бо нархи арзон ва таҷрибаи баланд. Баъди соли нав билет намефурӯшам. Ма ба қарибӣ худо розӣ боша услугаи билетфурӯширам ташкил мекунам. Акама 5 дақиқа пеш дидам депортум кушодан нашида. Юрист тиҷаи чӣ ба Россия рафтӣ бо омадӣ? Барое ки рафтам проблема шид. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷаи, барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, ба маълумоти ҳамаи шумо як ахбороти нав оиди гирифтани шаҳрвандӣ дар Федератсияи Россия қарори навша ба шумо пешниҳод мекунем ва дар давоми видеомон саволое ки дар комментария нависондагиен мехонем ҷавоб мегардонем. Касе ки ба саволаш ҷавоб нагирифта боша, агар хоҳиш мекунем дар инстаграми мо рӯи экран ҳастай, бодроен обуна бишен ва саволотонро рӯй кунен. Мо иншааллоҳ ки вақт ҷудо карда ба саволҳои ҳамаи шумо ҷавоб мегардонем. Бидуни харид, Жириновский қонуни нав дар бораи шаҳрвандӣ дар Русияро арзёбӣ кард. Сиёсатмадори Федератсияи Россия қонуни нав дар бораи шаҳрвандии Русияро шарҳ дода дар бораи бартариҳои равиши нав ҳангоми додани шиноснома сухан гуфт. Лоиҳаи нави қонунҳои президенти Федератсияи Россия дар бораи шаҳрвандии Русия имкони харидани шиносномаи Русияро истисно мекунад. Дар канали телеграми Жириновский қайд намуданд. Лоиҳаи қонун вуруд ба шаҳрвандии Русияро бо асосҳои расмӣ истисно мекунад, навиштааст сиёсатмадор Жириновский. Вай қайд кард ки ин санад мақоми тартиби ворид шудан ба шаҳрвандии Федератсияи Русияро боло бурда, нисбат ба номзадҳое ки бояд ба таври органикӣ ба ҷомеаи шомил шаванд ва узви комилҳуқуқ шаванд, талаботи махсуси ахлоқиро пешбарӣ мекунанд. Илова бар ин, намояндагони аҳолии қаламравҳои собиқ иттиҳоди шӯравӣ ба таври пешфарз ҳуқуқи афзалиятнок барои гирифтани шаҳрвандии Русияро доранд. Дар баробари ин бо сабаби ба вазорати корҳои дохилӣ ва вазорати корҳои хориҷӣ гузаштани як қисми ваколатҳо, тартиби нисбати онҳо то 3 моҳ тезонида мешавад. Воқеан ин он чизест ки ҳизби либерал-демократӣ дар тӯли солҳои зиёд пешниҳод мекунад, бидуни таърих ба русҳо бевосита дар консулгариҳои Русия шиноснома дода шавад. Ёдовар мешавем ки рӯзи 29 декабр раиси ҷумҳурии Федератсияи Россия Владимир Путин тарҳи қонун дар бораи шаҳрвандии Федератсияи Русияро ба Думаи давлатӣ пешниҳод кард, ки дар он коҳиши талаботҳо ба як қатор тоифаҳои мардум пешбинӣ карда шудааст. Тағйирот ба ин қонун ба 20 категорияи одамон, аз ҷумла ба ҳамватанони собиқе ки худи онҳо дар СССР зиндагӣ мекарданд ва ё аҷдодони онҳо низ дахл доранд. Дар тавзеъи лоиҳаи қонун зикр мегардад ки аз оғози қабули қонуни федералӣ аз 31 майи соли 2002 дар бораи шаҳрвандии Федератсияи Россия беш аз 7.5 миллион нафар ба шаҳрвандии Русия қабул карда шуданд. Яъне ки гирифтани шаҳрвандии Федератсияи Россия қонунаш аз соли 2002 қабул шидагиай ва то ин дам гирифтани шаҳрвандии Русия баробар шидагиай ба 7.5 миллион шаҳрванд ва қонуни наве ки тағйирот ворид мешава, қонуни наве ки қабул мешава, 20 категорияи шаҳрвандон ворид карда шидагӣ аст дар ин қонуни нав ва айни ҳол президенти Федератсияи Россия лоиҳаро ба Думаи давлатӣ пешниҳод кардагӣ ҳаст ва тағйиротҳо ворид кишид. 20 категорияи одамо кадом одамоанд ва чӣ гуна бояд ки роҳи осон қади дастрас кунӣ, яъне лоиҳа ва қарор ки ба имзо расид, баъдан боз ба шумо роҳи осонша мефаҳмонем. Айни ҳол қарор барои гирифтани шаҳрвандии Русия тағйирот ворид кардан ва пешниҳод кардан ки ҳамоҳангсозӣ кунанд. Дорухонаи Шифофармо то 31 декабр тахфиф эълон намуд. Доруҳои табиӣ барои шумо: эпимедиумная паста барои хунукиҳои бадан, равғани гули садбарг барои гардиши хунро хуб кардан ва нес кардани дарди сар, инчунин доруҳо барои простатит ва доруҳо барои кам кардани вазни худ ва зиёд кардани вазни худ. Ҳатман аз номи канали Юристиҷаи муроҷиат намоед. Фарҳод ҳафт нависондай: акай Сорбон, ма 5 сола судебни депорт будам. 2 солам гузашт, бо омадам, гузаштам Новосибирск. ҳама чира гузаштам. Вақти патентма получат кардан, ФМС омад қапид, ма 3 соли дига маҳкам будай визам. Бояд дар ФСБ маҳкам мекардан. Ма неким 2 ҷо бурдан, ма ҳеҷ ҷо қабулум накард. Сарм додан. Мақсад ма ҳози 3 соли дига ҳамиҷа бедокумент бигардам Тоҷикистон бирем, баҳуи мешида боша ё ки не. Бародари азиз, вақте ки депорт мекунанд ё видваренӣ мекунанд, ай рӯзе ки
т аз Федератсияи Россия меброӣ, ай ана ҳамун число ҳисоб мекунанд, 3 сола боша 3 сол, 5 сола боша 5 сол. яъне ки т 2 сол истоди дар Тоҷикистон ва обратно рафти дуромадӣ въезди т кушода нашиданд. ҳатто гуфтаистед ки маро бояд дар ФСБ маҳкам мекардан ё ягон ҷои дига. вақте ки мақсад депорт мекунанд бародар, сахрова бурда дар ҳамунҷа корҳои ислоҳӣ, яъне ки корфармоӣ мекунанд ба муҳлати 30 рӯз ё ки 40 рӯз, баъдан бо обратан ба Тоҷикистон равонат мекунанд. вале ту гуфтаистед ки 3 соли дига ман бигардам дар ҳаминҷа бе ягон документи, бе ягон чӣ, ин кор яъне ки рискай бародар, ман дар иборатра ягон совет додат наметавонам, чунки давлат тра запрет кардагӣ барои дар ҳамунҷа гаштан, барои ҳамунҷа ворид шидан, ҳатто ворид шидагиво бо бе документ гашту гузор мекунӣ. Муҳаммад Қурбонов нависонда: салом бародар, мегӯянд ки баъди соли нав билет намефурӯшанд, аз соли 94 то 2004 билет нест ба Русия. Ин гапҳо дурӯғанд бародари азиз. ман ба қарибӣ худо розӣ боша услугаи билетфурӯшиам ташкил мекунам ва касое ки мехоҳанд билет харидорӣ кунанд айри Россия ба Тоҷикистон ё ай Тоҷикистон ба Россия, баъдан совет метем, тавсия метем, ҳамкорӣ мекунем дар ин масъаларам. интизор бошем, баъди соли нав ами услугара ташкил мекунем ки ай канали мо шумо билет дастрас карда битонем ба дили пир ва ба боварӣ. Ёқуб Мирзо нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, ҳамун нархи проверкара арзонтар намонди брат. Бародари азиз, яъне ки нархи проверкара бисёри нафаро нависондиянд ва ман бо ӯ одам ҳамсӯҳбат шидам. ай ӯ вобастагӣ дорад, яъне ки ман пешниҳод кардам арзонтар куна. айни ҳол ба рубл, ба фикрам 150 рубл да проверка мекуна як документа ва фикр мекунам ки проверка кардани документ ё гирифтани консултатсияи ҳуқуқӣ 150 рубл и бепулай, чунки любойта дар Россия бренд консултатсияи юридически бигирен. агар ман шахсан худам вақте ки проблемам шидагӣ буд, пеши як юрист рафтем дар ҳамун Федератсияи Россия, консултация просто мешина қатид гап мезана, 5000 рубл та мегира, ки 10 минут гап мезана, 5 минут гап мезана. ба ҳамин хотир ман ҳар чизе ки ай канали худам ба шумо пешниҳод мекунам, тавсия метавам, барои фоидаи шумо мекунам ва чизе ки дар канали ман ҳастай ба дили пир қабул кунен, ягон фиреб, ягон дурӯғ нестай. як каси дига нависондай: акама 5 дақиқа пеш дидам депортум кушода нашидай. ман гуфтам ку депорт дар як рӯз, ду рӯз кушода намешава, вақт дар кора мумкин то як моҳа ҳамаи ҳамон одамо кушода шаванд. Суҳроб Сафарзода нависонда: якай Сорбон аэропорт тинҷаи Россия рафта метавонем, мегӯянд беваини билет намемонанд рафтан Россия. Рост ё не? Рост нест бародар, дурӯғ ай гапо. Искандар Али нависонда: салом ака, Тоҷикистон таможни союз медроя ё ки не? Намедонам бародар, ягон маълумот нест дар ин бора. агар кишид ҳатман видео мекунем, пешниҳод мекунем. Абдураҳмон Зарипов нависонда: гап нест акаи Сорбон, барои хабарҳои беҳтарин акаҷон 100 сола шавӣ. ака ҳазор раҳмати калон шумодам, зинда бошем бародаро, худованд шуморо нигаҳбон бошад. як каси дига нависонда: салом ака, як саволи қонунӣ кунам, иҷа ҷавоб медиҳен ё ки не? Бале бародар, чӣ саволи боша, саволо дар чорчӯбаи одамгарӣ ва чорчӯбаи қонун берун набоша, ҳатман ҷавоб мегардонем. Давидов нависонда: салом алайкум акаи Сорбон, додари ма документ надошт, қапидан 5000 ҷаримаш карданд. рафтак ватан омаданӣ шидак, билет гирифт, ай ватан гардонданаш, яъне ки видварениш кардиян ё депорт кардиян бародар. Тоҷикистон ба пеш нависонда: касе ки видварени шидагӣ ба ин амнистия дахл дорад? Бале бародари азиз, дахл дорад. Муҳаммад нависонда: салом бародар, номери WhatsApp да меди, як дута саволи зарурӣ аст, илтимос. бародар метавонӣ ки дар комментария бинависонӣ ё ки дар инстаграми ма обуна бошаи саволта пешниҳод кунӣ, ҳам суҳбат мешем. чанд нафарои дигар суханои безеб нависондиянд. оиди чизе ки ма вақтҳои охир кам ба саволо ҷавоб додаистам, шумо бародаро ин чизе ба назар бигирен ки мақсад айни ҳол ма ӯ имкониятеро надорам ки видеои 20 минута ё ки 25 минута кунам, ба ҳамаи саволо ҷавоб гардонам, чунки офис надорем озӣ ва надорем ҳамун имконията. ба ҳамин хотир суханои қабеҳ нанависонем бародаро, қадр кунен ҳар як видеое ки мо мекунем, ба назар бигирен. одами бофаҳм худаш мефаҳма ки правилни кор кардестем ва хабарҳои муҳима, сами главни ба шумо расонидестем. ӯ саволое ки роӣ мекунен, иншааллоҳ ки вақти соаташ омад ҷавоб мегардонем, ё ки дар видео ҷавоб дода натонистем, дар инстаграм бинависонен, ҷавоб мегардонем. чанд нафари дигар нависондае ки саволоро ҷавоб намегардонӣ, мақсад хита гирифтай тира пул бутем, ба савола ҷавоб мегардонӣ. мада пултон дар кор нест. агар ки ма ба пул саволои шуморо ҷавоб медодам,
дар видеоҳом комментарияҳои шуморо намехондум ё ки дар инстаграм ягон тайтира ҷавоб намедодум. Ба ҳамин хотир мада дар кор нест ӯ онлайн консултатсияи платни айҷониби ма чанд қай метавонам саҳми хидмат мегузорам, чанд қай метавонам хизмат мекунам, дастгирӣ мекунам, корҳои фоидаовар барои шумо пешниҳод мекунам. Раҳмати калон касе ки моро тоғрӣ мефаҳмад. Сангали Худоёров нависандаи бачаи хуби новостиҳои хуб пешкаш мекунӣ, не ки ҳами рекламаи доруҳоро бас кунӣ. Илтимос бародари азиз, мо бас карда наметавонем, маъқул набоша тамошо накард ва бисёри нафарҳо боз оиди видваренияи худам савол додиянд ки дами амнистияи худат ҳуй шид ё ки не. Бародаро, ин чиза мо пешаи амнистия шиданам да фикраш будем ки даводав кунем, яъне бо роҳи қонунӣ через юрист буд кунанд кормона ва дар ҳоле ки агар кушода шид мо ҳатман видео мекунем ва мегӯем ки чӣ хел кушода шид. Ашурзода нависонда юрист тиҷаи чӣ ба Россия рафтӣ бо омадӣ? Барое ки рафтам проблема шид. Як бадбахт як тоҷик бародари худмон фиреб мон кард, унамро бод аёдам задӣ, нам аёдам рафта сабт кам амо инсон документҳои фалшиви тайёр кард додак мон ва моро дастгир кардана Федератсияи Россия муҳлат мон додан ки бубурӯен бирен. Ба ҳамин хотир хестем омадем. Бародарони азиз, ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунем ва то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.